Ҳамватанон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд ширинии аҷоибот бо лаззатро тайёр мекунем. Аниқтараш рогалики тайёр мекунем. Маҳсулот барои ширинии мо ба мо лозим аст: орд, 4 қошуқ шакар, 2 қошуқ сметана, 100 грамм равған, яъне маргарин, 1 то тухм, каме разрыхлитель ва боз мавиз барои дохили ширинӣ андохтан. Боз агар ки шумо чормағз дошта бошед, боз ҳам хубтар мешавад. Ё ки метавонед на чормағзу, на мавиз андозед. Бе чормағзу мавиз ҳам ширинии мо аҷоибот болаззат меояд. Хуб, дар аввал 1 то тухм, 4 қошуқ шакар ва 2 қошуқ сметанаро омехта мекунем. Ҳамаи ин маҳсулотро хуб омехта мекунем. Ва маргаринро низ меандозем, ҳамроҳ ҳамаашро омехта мекунем, пурра маргаринро хуб об мекунем. Хуб, ҳамаашро акнун омехта мекунем боз. Разрыхлительро низ меандозем ва акнун ордро низ андохта хамир мекунем. Ба фикрам, ин намуд шириниро ҳар як кадбонуи тоҷик дар иду маъракаҳо тайёр мекунад. Худи ман ин намуд шириниро аз янгаҳоям ёд гирифтам. Вақте ки ид буд, ба хонаи бибиям мерафтем ва янгаҳоям шаб то субҳ ҳар намуд шириниҳо тайёр мекунад. Аз ҷумла ширинии рогалик низ тайёр мекарданд. Хамирро мо то он вақте ки ба дасти мо часпиданро бас мекунад, то ҳамон вақт мо хамирро омехта мекунем. Ҳозир мана ман ин хамирро омехта карда истодам, ба дастони ман намечаспад, ҳам аз сабаби равғанӣ буданаш ва ҳам аз сабабе ки аллакай тайёр шудааст хамирро. Ва акнун хамирро ҳозир ба се зуволача, яъне ба се қисм ҷудо мекунем. Ана ҳамин тавр се зуволача мекунем. Наш камтар майдатар шуд. Акнун як зуволачаро гирифта мо тунук мекунем. Чӣ қадаре ки мо зуволаро, хамирро, яъне тунук кунем, ҳамон қадар рогаликҳои мо зебо мешаванд. Аз ҳад тунуки бад шарт нест. Хамирро ана ҳамин тавр тунук мекунему ва мебурем. Ана ҳамин намуд секунҷа мебурем хамирро. Акнун мавиз мемонем ба ҳар як секунҷаҳо, каме каме, он қадар бисёр нест. Хуб, мавизро гузоштем. Акнун ана ҳамин тавр ҳар як секунҷаро мепечонем. Ана ҳамин намуд. Хуб, ана ҳамин намуд зебо мешаванд рогаликҳои мо. Ба листи тафтон шарт нест равған кардан, барое ки хамири мо худаш равғанин ҳаст, рогаликҳои мо намечаспанд. Рогаликҳои мо ана ҳамин намуд мешаванд ва акнун ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 5 дақиқа тайёр мекунем. Шириниҳои мо, яъне рогаликҳо сурх шудан, тайёр шудан ва боз барои боз ҳам зебо шуданашон мо каме хоқаи қанд, яъне сахарный пудра мепошем. Тамошобинони гиромӣ, шириниҳои мо, яъне рогаликҳои мо ҳам тайёр шуданд. Боварӣ дорам, ки шумо низ аз ҳудаи тайёр кардани ин намуд шириниҳо мебароед. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ ин намуд шириниро тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, дили соф ва сиҳату саломатӣ хоҳонам. Хайр, то дидори оянда дар паноҳи Худо бошед.